салом дӯстон, ғалабаи таърихиро ба ҳамаи тоҷикони рӯи дунё муборакбод мегӯем. Тими миллии Тоҷикистон аввалин рохати таърихиро ба марҳилаи плей-офф ба даст овард ва он тараф Ироқ ё Урдун ҳастанд, ки метавон ба чоргунаи беҳтарин дастҳои футболи Осиё шомил шуд. Бовар кунед, аз бозиҳои аввал Тоҷикистон моро қоил мекунад ва метавонад дар ин мусобиқа инқилоб намояд. Ҳарчанд рақобат бо Амурод асабониву шадид ва сахту сангин буд, вале акнун мо бо як садову нидои баланд гуфтан метавонем, ки воқеан ҳам зурем. Зери пардаи ин комёбии бузурги таърихӣ, ки баъди 120 дақиқаи арақи ҷаббин ба даст омад, мехоҳам гармогар чанд нуқта аз ин бозиро ишора кунам. Дар ин видео мо танҳо дар бораи қаҳрамонӣ ва корнамоии нишон додани шербачаҳои футболбози тоҷик гап мезанем. Барои онҳо албатта ҳар яки шумо, ки наворо кушодед, бовар дорам, ки лайки қиматбоҳои худро мегузоред. Дӯстон, тамошои бозиҳои футболиро бо сарпарасти видеои мо ширкати Yakix бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. баъди таслимшавии Лубнон, амуроти бузурги Муттаҳида низ бо тамоми нерӯву тавон ва дороиву сарвату молаш дар замини футбол пеши мо тоҷикон ба зону зад ва ашки ғам аз дида ҷорӣ кард. Аз нахустин дақиқаҳо бозӣ зери контроли мо буд ва ин аст, ки аллакай дақиқаи 8 яке аз бозингарони қавии ҳариф бо номи Абдулло Рамадонро шикастему ба самти курсиҳои эҳтиётӣ гусел намудем. баъди 12 дақиқа бошад, дар натиҷаи як ҳуҷуми шиддатнок Ваҳдат Ҳанонов баъди партофти Зоир Ҷурабоев аз миёни ду ҳарифи қавипайкар бо сари ҷингиламӯяш тӯбро ба дарвозаи Амурод ҷо кард. Ҳисоб ҳама 1-0. То нимаи дуюми рақобат, ҳарчанд бозингарони бразилиятабори Амурод талошҳо ба харҷ доданд, вале ҳисоб дигар тағйир наёфт. Дар нимаи дуюми бозӣ аз дақиқаи 55 то 71 мо як зарбаи Эҳсону, сайфи дарвозабон ва 3 имкони олии голзанӣ дар иҷрои Алишер Ҷалилов дидем, вале мутаассифона дар ҳар чор ҳолато касе шоҳиди гол нашуд. Агар мо вақти пеналти пирӯз намешудем, метавон гуфт, ки Алишер Ҷалилов аз футболи тоҷик 3 голи тайёр қарздор мебуд. Агар Алишер аз 3 ҳолати хуб якеро бо гол анҷом медод, ба қавли кори хирс барвақттар тамом мешуд ва ин қадар Валидолу Валерьянка ҳам ба бозор намерафт. аз дақиқаи 78 бошад, новобаста аз идомаи ҳуҷуми футболбозони тоҷик арабҳо дар хати ҳамла хатарноктар шуданд, зеро на бозингарони нави воридкардаи шогирд ивазкунандаҳои арзанда буданду ва на қувваву тавоне дар вуҷуди нафарони дигар боқӣ монда буд. Аллакай дар дақиқаи 91 як зарбаи арабҳо ба тири дарвоза бархӯрд ва дар дақиқаи 6 илова шуда бошад, Алҳамадӣ ҳисобро 1-1 намуд. баъди 1-1 шудани ҳисоб, як зарбаи Нуриддин дар дақиқаи 98 метавонист пирӯзиро барвақттар таъмин кунад, вале бозам бо калимаи мутаассифона ҳамаи чиз хатм шуд. 30 дақиқа илова шуда бошад, ғайр аз талошҳои бенатиҷаи тарафҳо ва бозии хастаҳалона чизеро нишон надод. Дастҳо ба ҳамин тартиб ба задани силсила зарбаҳои пеналти шурӯъ карданд. 5 голи бозингарони тоҷик ва як сейфи таърихии Якимов баъди зарбаи Кайо Канедо ахиран дар футболи тоҷикон саҳифаи зарини таърихии дигарро боз кард. Ба ин саҳифаи пурҷилов ва хутирмон бошад, чӣ тавре дидем бозингари куктош Алишер Шукуров нуқта гузошт. Истиқбол аз пирӯзӣ намудани миллати тоҷик маънои онро дошт, ки на бразилиён зархариди Амурод пеши рӯи моро гирифта натавонистанду, на португалии мумтоз бо номи Бенто сиру асроре нишон дода натавонистанд. хулосаи гап ин, ки шогирдони шогирд бо ҳамин шомили ҳаштгонаи қавитарини қораи Осиё шуданд ва ҳарифи навбатии хешро дар ҷоми Осиё интизор хоҳанд буд. беҳтарин бозингар Шаҳром Самиев аст ва ин дар бозие, ки бори аввал ӯро сармураббӣ аз дақиқаи аввал ба майдон овард. миллати тоҷикро ба ин пирӯзии арзишманди таърихӣ табрик мегӯем. ба ҳамин тамом, бори дорам, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.